Самозванка. Маҳфуза, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Собитҷон, салом. Ва алейкум ассалом. Хушомадед. Сӯзина паҷонсоз, раҳмат. Дуюм лайк, раҳмат. Собитҷон, комментария намемонӣ ку ма дар ҳафта обунат шавам. Тахминабону чӣ ҳол доред? Ҳичи маҳфуза. Ҳамҷода. Салом Тахминабону. Ва алейкум ассалом. Мондагӣ надидам ман ба худо комментота Собит. Якум лайк, якум просмотр, раҳмат. ҳамин эфири шумо 18 доштам. Бо мемонам. Ҳамаи ахирон видеома ягон эфирмда, ягон чимда бумон. Дина я бегаи эфир кунам гуфтам. Часпид эфирм дубор се бор. На сар кардагӣ будам, оли гапам назада будам, куштум ба эфира. Ҳамин эфиретон ба мемонам. Не охи эфир да намон. Ман даромада наметонам озӣ. Тахминаҷон, як гапа пурсам. Шумо пасоби ва супоридед дар ягон ҷо офитсиална кор мекунед? Не. Мисли ки қатъи шумо гап занон када кор мекунам. Фаҳмо. Ганҷина, там хоб рафтӣ? Баъди эфир майлаш. Лео. Ассалому алейкум. Паҷонсозен. Ва алейкум салом. Чӣ сӯзи? Тинҷи саломатиро хуб, кӯдако соз, хушомадӣ. Ба пеш. Ба пеш. Ганҷина, якта чои кабуд гиштате бача. Манам магазинанда кор мекунам, официалне не, магазини частни худаму барои ҳамин отказ омад пасобиам. Шумо ба фикрам ки ана шумо ба ЗАГСатон аст, ман ба ЗАГС нест ку, ман одиночка, барои ҳамин отказ наёмад. Лайкотон амонен охи ба хелако одамо биёянд. Не, чои кабуд гуфтам Ганҷина. И чои сиёҳаи шумои кабуд шайма. Қатъи шутон бракатон ҳайми паспорти русатон ба не охи. Брак намекунам ман. Ҳамин рӯз ипотека ба хона дидам, як гала барои ипотека гирифтан.
ана хунаҳо вообще қимат шидаистаи рӯз ба рӯз нархош. ҳозир хона худаш 2 миллиону 900 будааст. 2 миллиону 900 боша агар ипотекаш кати 3 миллиону 900 мешидаса. бақали ман кани бачаам гирифтате венчика гир. این حوزیرو دیگه من پس دوش تو میبینم تن نمیکنی کو او پایین بامو در نی تاوره چه بامو отказ аз пенсионный фонд мефаҳмед. Не ман ҳамунҷо ман пурсидам соцзащитова оли хай ин моҳ мефаҳмем да омад ку пул гузашт ҳар сеш ба фикрам омад. агар отказ меомад менавист ку раҳмат апаҷон 524 капитал омад. ани манам ҳамихона фақат мечтаят мекунем халос. я ҳафта пеш 2 миллиону 100 тада ёфта будам. хай хона оқа хушрӯ набуд неки духонага буд. нархо вообще баландҳо пул омад мепасобиятон 132663 та гузашт. зми 3 миллион шидаги ҳавая мегӯм 2 миллиону 600 даёфтам як хонага 2 миллиону 900 даёфтам ду хонага. хай товае агар мисол ипотекоша тоғрӣ мекунӣ чӣ мекунӣ ки 3 миллиону 900 мешавада. ҳамин мурдагиш да банк 1 миллион мегирифтаги займо. апаҷон як шинос хонаша фурӯхта истода намегирен ремондор. чанд сумайку габза ани ҳар се бачатон нанависта охе ҳамон ду ташта 13264 навистагиай ду ташта баъд дута 53000 ами хел омад картада. баъди супордентон баъди чанд рӯз гузашт пул сразу 14 рӯз ба гузашт. ватсап да мепартон гап нест. одам кам ку наве фирасар кардам худо чокади киртота партуфта исти тамошо дорум авито пафтагӣ обнинск ба хона арзон ме обнинск баям қимат амин белоусова жуков ба арзон нисбат ба обнинск барои амин ман ҳамуҷо духтарам ҳамуҷо мехона ку ба хотири амин духтарамо документ тайёр кунӣ ҳамуҷо мада махқулай ай шаҳр не шаҳр баяд дугонам паспорт гирифтак паспорташ тайёр шудааст рафтааст ки сураташ чӣ будай ана чолкӣ доштай ман ӯра гуфта будам чолкиёта ҷамъу гир кун ки мара гардондан баъд сураташа карочи гардондан гуфтиям 2 октябрда биё барои як сурат товба гуфтам 5-6 моҳ мешавада то октябра. салом алейкум созен хубин апаҷону ва алейкум ассалом шукронаи аллоҳ соз аз шумо пурсем не 5-6 миллион уҷада. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракоту созен ҳама каса апаҳо ва алейкум ассалом мо нағз шумо чӣ хел саломатиҳо хуб кӯдако ҳама соз хуш омаден. тахминан па назми шумо хонагиҳо фарзанду назми шитомӣ
худо ба шукр наавсам ҷа. Гуфтам эфир кунам. Иқа ғайбат кунем. Ҳамин навшати документҳо пурсиданӣ будам. Ҳозир камтар одам бисёр шава. Ассалом Аиша. Ва алайкум салом Лео. Алҳамдулилло наз раҳмат апа. Лео чиба механдӣ? Язнай бо гусел кардид? Не, язнай миҷа буд. Динай Москва омадам ба сар шаки мақсад биё рафтем кор қатиму коркуни зурай охи чаққонай шавҳарам иҷа бо ойликоша надуда истай. Шавҳарам гӯд мерам ам Москва кор мекунам намедонам. Гуфтам хай худат медонӣ. уҷа премияҳо метия охи 20 рӯз кор кард 71,000 додан. Корш вазбин не. Леки хай мехаки аймо дур. инам хеле мечаспад телефони ман ба эфир куним намефора. Ассалому алайкум панҷум лайк. Ва алайкум ассалом шоҳбарак хуш омаден. Сӯзен тинҷен саломатиҳо хубай. Ай тоба нахо изона мекашен лайкотона монен. Панҷум лайк шидаинам. раван ҳеҷ гап не омада меистан ойликошон нағз будааст. Охи уҷа нағз ҳам кораш вазбине не инҷа вазбин кораш. иҷа ба начальнико сараш ба меистад унҷа ба боромада мерава хоҳӣ мешинӣ мегӯяд. алайкум ассалом хуш омаден апа. салом дугона сӯзен коротон хуб. Ва алайкум ассалом худоро шукр сӯз. ай шумо пурсем. пагай дига духтур мерам зиқ шуда шидам. модар занг зад сари чӣ шуд духтурат? Тез бура мара чӣ мега? ана фаҳмам ки саломати ту хубай. Тез бачам лечени кардан дар курай. бачам худаш касалай ку касали рак барои амин парешонай. салом апай тахмин мондам лайка гап нест. ва алайкум ассалом раҳмат. Москвада кор кунан навску ойликаш куҷои нағз бошад ҳамунҷа раванҳо ҳамунҷа нағзай авози иҷаям бардошт некин бардошта неки ойликаша наметиада ойлики усолош ҳоли як моҳаш истодагиай. гуфтиян ки ҳамин сол мо полни ҳамин то охири моҳа қарзомона меканем ай ту гуфтиян некин накандиян ҳолиам бихе кор када гаштай. раҳмат ба барои чӣ духтур? охи чӣ рафта будам ку узида гуфтам ки киста дорӣ. гуфтам ман ка ҳомиладор гуфта хурсанд шуда будам ку ки киста будай балозана. ёздаҳ нафар эфир накардаистам одамо кам шидяне. 10 нафар 10 лайк шид. дина саҳари хестам. ай дина рӯзи дуруст ҳарм дар кардагӣ буд. фармо иншолло нағз мешен дуо мекунем. раҳмати калон. кай ҳамин ман дандона хоб бенум тоба кардам ягон кас мегзарада дандонам ғалта агар. як вақто ана хоб дида будам тағоим гузаштагӣ будам. ҳамин як 3-4 рӯзуш баъд хоб дидам як дандони майдам ғалтид ҳеварам гузаштагӣ буд. ана дина шав хоб дидам дандони калонам ғалтидай боз зиқ шидам. соати 3 бедор шидам дига хобам набурд.
мегум я загран тайёр кардамону. хай наушники мара шумо ҳалёпа мекунен, охир намедонам ба чанд. 10 лайк. Раҳмати калон Зебуҷон барои лайкот. Хуш омадӣ. ту тангота ту кадаси? бачам ҳеҷ вақт чизи додарад ба нарас. ба рюкзак вазбе мешава. Аюҷа гир тангата ягон ҷои дига бамон. фақат насибаи худата гирани додарта нагир, фаҳмидӣ? Почему? Потому. Това отдельно от додестай, додарат ба отдельно. Ани якдигаритона нагирем. 13 нафарам хе гӯшкада меистем. ба фикрам ки эфирам бо часпид чӣ. гап занитон. Ман фикр кардам ки Аишахон часпидааст эфири ман бо. ассалому алайкум апаҷон сӯзи. Ва алайкум ассалом. худоро шукр. сӯзай шумо пурсем. шумо 3 та фарзанд дорен ҳо? худоро шукр. ва алайкум салом. я чи қирсас карда ҳавасотона биёрам чун. эфир назапа. ай манам бачаҳо мегирам пасобият 12,000. шавҳарам официально кор мекунанд. ман ҳам 3 моҳбоза нав кор ба даромадам. фаҳмо. амин рӯз раҳгардӣ рафта будам сайрӣ. хестам ай хоб ростӣ ана аладушки пухтам. бахай кори шавҳарам ба авқот павқото шадохтам. ҳамаро тайёр кардам. ба шавҳара гусел кардам. ба кӯдаком да бакалошона чоёшона рехтаму ба рафтам. хай рафтанда рафтам омада истам ки яку лесайку яму сафеди пир чи мега ки такая красивая женщина и одна будаст. Я не одна, у меня есть муж, гуфтам. бахам хе бо 2 та сагаш катям қасак метарсам. бад мегӯяд ки чи можно с тобой познакомиться будаст. Не, нельзя, гуфтам. توبه تلخکف شدم واه گفتم مسافدی که توبه کردم توبه پیر خدوی حیران میشه بودم دیگه بگودکو یگان جا نمیرم توقع تو همین سری کوچه اومدن تلخکف شدم بو وای ولسپید کی بود ای ولسپید فرامد بو راه گشته اومد خدا گفتم همه خوبش بود چی ها گوش میکنه
бача ман ту скакалка оварда дудам Тоҷикистон кани. Ман намедонам нахуд ту зарядники ман кати скакалка кни. ози баробари шумо маам хобам мебарад духтаро. Хай эфира мекиша. Гап намезанин. Мешинавам ҷа миёнам дар кардесан бача. имрӯз чандума ганҷина? Эфиртон 18 мекунам барои чахчахкунӣ вақтам хуш мешавад. Охи гап намезани ку? имрӯз пага мегӯм вақти мактаб сар мешава. Хонагиҳо ҳама мегӯянд ки яки больница хов кардан, хов рав. Ман гуфтам фақат баъди сентябр. Гуфтам ман 1 сентябр гуфтам духтарама мактаб мебарам. ҳамин эфири даромада аз пайи уборка мешам. барои ҳамин ҷим мондем. Ха шумо уборка мекунед, дигару чӣ? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. имрӯз 22 август. Охе ман 24 да запис дорум ку пагаи дига насиб боша. Ай соати 11 хона мебурам, соати 3 да записам. Моне ки уҷа живой очерат беҳад сус медароем. тахминаҷон овозатон хеле хушрӯй. раҳмат. мумкин шумо дамихе мадане. мада маъқул нест ай овозо мизо мекашам. садбарг. салом алейкум. ман бо дер мондум. ва алейкум ассалом. не дер намонде, на 20 минут 24 минут шидааст. чи хуб наравем чахчах мекунем иншолло. гап нест. якта суруд хонед тоба. ман ҳофиза нестам. пасоби аз зур медод аз капа. мумкин барои ҳамин чин бошам. ман даже мат-одиночкаам нестам духтаро. сослов матери. мақсад акун падаршон нест гуфтагӣ бар ин мат-одиночка. ӯ вақте ки отчествои падаршона нависондагӣ айку ҳамуҷо чӣ мешидай? прочерк мешидай, хат кашидагӣ мешидай ки мақсад падаршон нест. не ки ай ман ҳастай. ҳамин чишон номои падаршон ҳаст. отчествоашон. не ки хай амхе сослов матери справка дорум. ай Тоҷикистон гирифтагим типа мат-одиночка бар ин будай ҳаваям хато накунам агар. ҳавай кати додаистайо. ана гап тахмин. аво созен тахминахон. саломатиётон хуб фарзандо қати. худора шукр соз. дина бега я эфир кардам, эфирам часпид. дига ҳами саршави эфирам буд. нав эфира сар кардам. баамхе куштам. просмотрҳои видеоҳом мамсус шуда дига видеокунимам намефора. самбуса пухта метонед не? не самбуса киҷо пухта метонем. я саволое метен ки товба кардам. салом алейкум ҳама каса хубен. ва алейкум ассалом асмоа. шукрона алло соз ай шумо пурсем. дил ма гирифта буд духтур равиш ждат кадан живой очерат. охи уҷа бисёр шон ҳомиладороко аку мервам ман худам тоқа. бачаи ман хистай? муҳаммад брешаку биё бача. ё бо метарсӣ? бачаи ман ҳамин дуюмиташ тах рафта омаданда метарса намерава худаш.
انی خونه اوچت هم میترسی؟ فقط من میبینم بابام میبینم هیچ کی دیگه نمیبینم. بو ما دیلم پره که بچه دارومه این بچه ما ترسون چه عزیز همه گرفت دگونه ریسپت های نه ویدیو کنین من خیلی پختن ناز میبینم ها کردن در کره یگون چیزه که نه نمیدونم چی پزم اینستاگرام کفتن در کره حالی خدا خواهد شوهرم چی بروا رسیه میگومی مسکو بروا پال نی دیتا میکنم هازی همینجا دای نمیتونم دیتا کرده خیلی سهرو تخمای اوپاز خورده استم چی کرده استم بعد از ساعتی 5-6 یک روز میخرم بعد از ساعتی 6 نمیخرم یک روز میخرم هم خیلی اوای گفتم یک بار دختر برم بیام که چی میگن بعد ای فابرلیک برای دارو خراب شوی زکس کنم دارو میخرم دم نبونو حالی همش خوب میشد انشالله آخی یک دست شیری اومد قفص دیدم نیست ای منم خیست خوب خلی گنوم هوای ما مجبور کرده خوره وندم نباشه خوب نمیرن یو همین 1-2 ساعت خواب میرن عصبو کم تر چی میشوه رحمان دپا جان ما هم سوز گشتیم خدا ما وقت سوز باشین زیق نشوین خدا خواهد با حامله میشوین نه اکن خدا را شکر ندارم نه دارم باکو با امید بودم که با میدانین چی ای تاجیکستان اومده چیزای کودکانه روی کردگی بودم فاصل کامدم کن ویر تو هم چی روی کردگی بودم فرزندوی منم دوید دورم پسا بیمیتید وید کتی هم میدو دایم پسا بیا من پنسیه ششنیدم لیکن پسا بیره امین افیروم دا دخترو میگن که میتید بچه مرم همی ترسونچک همی روز کارو رفتن لباسشون کردن 1-2 متر ای برم دور شید گریه کرده گفته گم شیدم ای خدای حاضره بچه ها ترسونچک بدینده اگنی نیما وی دورم ندودم پسا بیا چای پیتی؟ التیما سودکه با نرسید من چای ریخته میتیم شما چایتنا تیار کنین شکروش اندازین مسئله اتا تا چند بار گفتم نیاورد امروز میآورد امروز پول گرفت که خونه گفت دخترم در مسکه بیارم گفت مسکه میگه که اتات مسئله همین پول اینا مولتیکا دیده استی همین پول شما در چی در کاره بالا دمون جوش در همین مولتیک تماشا میکنم پول تا ای دست شو نمیمونه ای پشته همین جنگ چند کیلو شدگین من هم میخوام دیتا کنم 68 کیلو شدم 68 کیلو زور من همین قشام بس ای من ای تو کلانترم دختری خوام تابلتکش گرفته میگه که میخری انا تماما اشتهاد نیست بعد در اینستاگرام کی را دیدم صوفی انا چی میخورده کو فورت سارتا چی بالو تابلتکا نومشا گفتن магазини 4 گفتن در اینستاگرام هوای در درآمدم من همین قمیزانم در روسیه نبوده همون همه کودک همه خیر
метиями гуфта пурсодиам. Ҳа не инак садбарг мега наметия ку обуна шавен. Бо дилу ба қувват мешава ки бача дорам. Охе ключ ден мада обуна шавам. ай пушти пулу ҷанг дар ҳама ҷо будааста. Пулт мега ман меқапам, инаш ман меқапам. Агар не мультика тамошо карсин ҳардаш. чиба ҳечка ключ надора. Охи ман ключ наметиям, барое ки як рӯз омадан ҳамин духтарое ки ключ доранд, як касе омад ҳамашона чорни кард. Ба зур ай чорни гирифтам, ай ҳамаи ключоша гирифтагиям. Мео чой ма чай кабутай нахри бубай. Чой сиёб хаб. Ключора фурӯхтем, оҳанхар омада бад. аймонам рӯзкунӣ мекунад ба ковковак. ҳозир антенамон дута шид, ӯ хона баям харид буд, вай хонаш ба ана антена вақти якта буд, бубош гати бачаҳом ҷанг мекардам. Бубош ман новости мебинам, инош боша ман мультик мебинам. Агар мультик набоша иноам хеғам метиҳанд. Ба шума гуфтам бира як антена бихар. Ба антена харид овард, и хонаи хов мондем, инҷа кӯдако тамошо мекунанд. чой кабуд задан гиред, сар тоза мешавад. Фаберлик салом. Ваалайкум ассалом, хуш омаден. сафед муҳаммад қанчой мехӯрӣ? сообщество баъд аз 500 подписчик ҷамъ кунем, баъд шуда мешава. хато накунам, агар қонунҳои нав набуромадагӣ боша. Ай мо баъди 1000 ки шуда шудагӣ буд. ҳозира ай 500 усу. ман ҳамирӯ 39 сола шидам. метарсам ки 80 кило нашавам. худо садсолат куна агар не. не бача ман дом на колёсах аз куҷо мешинам? чиз вай недаен. худо хоҳад и каталогда старший консультант мешам. ҳозир ашта консультант будам, и каталоги гузаштада ишта чи старший консультант. дигари званиҳомо ҳоли ба фикрам хеле мегардам то одам ҷамъ накунам. агар барои чӣ айма кушода нашидай? ай 500 зиёда подписчикотон кушода мешава. ҳамин 500 мегзарен, баъд ана камтар меистен да, ҳамин где-то в течение як ҳафташ кушода мешава. паҷоном ман рафтам, худо нигаҳбонатон, корома бинам. майли хай, хуш омадӣ, бо биё. салом апаҷон, созен хубен фарзанду, созан ёд кардамтон. ваалайкум ассалом. сози бону, саломатиёт хуб? кӯдако, модар, ҳама каса. созан тинҷан, хуш омадӣ. моам худоро шукр соз. ай духтар ҳамиҷода ҳастӣ? биё. 752 подписчик дорум. ай чӣ ба набоша кушода нашидай, намедонам. бира бачаам якта чой монем, али боботам чой хӯрӣ медиҳад.
گفتگی روزی چی میکنی؟ من اولادی میپزم بود میخوایی؟ برای نیاکه تخلی من تو اومده نیاکه تا میپزم بود همین قگنده میبینم همین بلینچیک پزی و اولادشکی پزی را گفتی لیدرم کنه من لیدر نگفتم کنسولتانت ولی تو لیدر شدن هی 600 بالای گجو من جمع میکنم آدم نیفته استم برای کار کردن ولی من 13,500 در بار زکاز کردم ولی شوهرم کلمه میکنه پولش اپلاتید کرده موندم ای پسابیه کودکم اخلاجان سوز باشین همجایم تقام سوزه ببینی پذیر نگوم من باید میبینم همه سوز رحمت салом апайҷон ваалайкум ассалом салом апай тахмина ваалайкум ассалом шумо теҷаке роӣ кунӣ ӯ тарафи зур бал ҷамъ меша охи наёфтаистам ку ҳамуҷо кира биём қатим кор кунам я ҳамин каталоги консультант шидам баъд баъз каданӣ будам ростӣ баъз каданӣ будам баъд зебонисои хеле мотиватсиям дод ростӣ бо гашта кор кардам агар не кора баъз кардагӣ будам гуфтам ай ки ҷо ҷамъ мекунам бал гуфта не 100 бал кардам балозана вале сковородкаи ҳар чи заказ кардам холодильник да салофана даста кишта чой мондӣ ман биём биё ман ҳамин қакадам ҳозир 13 одам дорум старши лидерам зур зур бас накне меша акам бас накардамо дута духтар занг задагӣ буд намедонам он рӯз балозана номеро ман мемонам я бача нависондай немешавай баъд чизе навистай баъд гуфтам киен шумо нависондум сурати главнишда бача буд ман хато кардам ман гуфтам рӯи сиё хато кардӣ гуфтам дониста ҳамин навистӣ буд ва гирифтам сразу чорниш кардам апа нестай кор куфтестам не мода кори занакиай фаберлик да кор мекунӣ канал дори ку реклама мекунӣ намешавадам не ба худо нашидай якта регистратсия кардам дига беному нишон шид рафт одамои заказ мекардагишам беному нишон мешаванд тоба кардам хайрият бор заказ накарда будам ва ёда ман меом қатитон кор мекунам шумо фаҳмонен камтар гап нест ҳамин худат биё ҳамин ту мешинӣ мо худмон айтани ту борота заказ мекунем ҳамаи кора мо худмо мекунем ҳамин асос ки кор кунӣ агар не ман реклама нахаридам охи ана рекламаҳо як нархҳошон аҷоиб реклама будае ба худо гавҳари кулобӣ 5000 гуфтаи рекламаша баъд хай агар якум бор бошад 7500 да мекунам фараҳноз 3000 бисёр блогерои амин чиёст қимат будия ман 400 рубл да мекунам фаберлика аида ки ва ёда ман 3000 да реклама мехарам барои хонама ягон чизак мехарам
розочка, салом тахмина. хоҳартон чӣ ҳол дорад сӯзай? Ва алайкум ассалом. хоҳарам худоро шукр сӯз. Штай хона шта. Дугонаш омаданӣ буд, наёмадай. Оли охири моҳ да меомадай. Хиштоманаш меояд. Ҳевараш озе омадагиай. Ҳевараш амҷадай. Бобо намуз. 5000 рубл мекунанд апаҷон. Ман гуфтам шумо қимат меганию. Охи. Нак Муҳаммад даста гир. хай мо сарисма нестем, уста мешем, аммо директор да мерасем, худо хоҳад. Ҳамин ҳозирашта 100 балл ман кардам, 100 балл духтари холам кард, 200 балл старший консультант шидам. Узша хай бас уста ҷамъ мекунем. Гарантия надора. Охи. блогерое ки ина ман мисол 4000 қариб 200 та подписчик дорам, 400 рубл мекунам. Я блогера дидам 2000 подписчик надора, рекламаш 1000 рубл. Бо ҳамин навистамаш, аком я одам гуфт ки куя бо пирс чанси намекуна, барости навистам 1000 сум. 1000 рубл мега мекунам чи бо гарантия наметам. Вай ман вобастагӣ надора. Хайне ки ҳо рост мега. Ай мо вай вобастагӣ надора. Занг мезананд, намезананд. Я 2 каса кардам ва ёда занг назад. 2 каса кардам, яташда 6 та регистратсия кард. Яташ 4 та 5 та кард. Идиташ нашид. Ягон ка занг назад. Апаҷон чо кадин? ду одам дуромад, якташ кор кард, зур некин, то ҳозира кор мекуна. Кор куна ҳамин нагрезан. Ва ё акун сразу мехоҳанд ки ҳозир регистратсия кардам, пага бояд маош гузарай, хенеку. Ҳеч нелео ҳамҷа. Салом апаҷонам, сӯзен хубем бисёр ётам. Кадом такҷо будем даҳи дурӯз. Ва алайкум ассалом Самираҷон, соз раҳмат. Худо чӣ хеле саломатиҳо хуб кудаку ҳама соз. ҳамҷа даем ку дина бегаи эфир кардам нашид. Ба куштам эфира. ҳамҷа даем. Рости на эфир кунем мефора, на ана видеопартоим, просмотро мурдай дига хушам надодаистай. Уқа меҳнат мекунӣ, тамошо намекунанд гуфта. хушам надодаистай. Мехом ҳама ойликҳои зур гирифтаистанд. Хи ба худо духтаро ойлик мегиранд, ҳам хе ҳайрон шида мондум. 100 000, 114 000 чашмом кати мебинам блогеро. Гуфтам ё чӣ ками дорум, ба дига ба пеш рафтаистем ако. Ман гуфтам манам зани хонашин, ваям зани хонашин, вай гирифтаистай, чӣ ба ман бояд нагирам? Ман мисол хай кор карда метавонам, манам блогерам. Гуфта хаям херо афтода нашидам, хе бо рафтаистем. Бо зебо чӣ кардак, мотиватсия додак хела. қимат мекунанд. Одам биёя ё не? Охе. гарантия надорам. Биё бепул рекламат мекунам апаҷон. Гап нест. Чанд сум обши реклама кардем? Кира масалан? Хай я 20 касаям хе кардагим реклама. Фаберлик не блогерорам, хай Фаберлик ҳамаш Фаберлик неву. Фаберлик як 10 каса карда бошам, 10 та блогеро мумкин. Ё намедонам 30 така блогерора бисёр реклама карда будам. ҳамин Фаберлик ҳама занаки шудор кор мекунам, мардако бояд фаҳманд, занг назананд. Охе. ҳозир шумо ойлик гирифтин апа? Гирифтам. Ойлики ҳозир консультант ман названия гирифтам охе. Чандум каталога гузаштам. Дуюм шагам гузашт ки консультант шудам чун.
дуюм сеюм каталогда консультант шидам. Худо хоҳад ҳозир старший консультант мешавам. старший консультант шидам. Каталоги ина дигарида худо хоҳад 720 рубл ойлик мегирам. ҳам хахта таъриф мекунӣ, намедонам ба чӣ чизе хахта таъриф мекунӣ. хонаи худаҷонӣ надорӣ, гап занед айрӯи миллионай. чӣ ба таъриф намекунам? Чӣ ма таъриф кардам ки? Тура аламат кардаистай? гап дар хонаву дар нестай, фаҳмидӣ? ҳозир шумо ойлик гирифтед? ассалому алайкум, сӯзен хубен? Ва алайкум ассалом, эм хуш омадӣ. Не апа шумо худтон чанд қа пул сарф кардӣ барои реклама? Ягон чӣ накардам, ман реклама нахаридам, Розаҷон. Самира апаҷон, мо дастгиритон мекунем ҳама вақт. Гап нест. ҳозир сум намеша, касе регистратсия меша, падарка метиҳам то директор шидана. аҳмият натиҳем, дар як ҷо бояд боша ҳамитари одамо. Не ура аҳмият наметиҳем. даже чорни намекунам. Ба фикрам ана худаш ягон ғам дорад, чун ҳамин омада часпидаистай. Беста амиҷа. дилшакафона қазиқиёш мебуроя. алҳамдулилло соз. худо ҳама вақт соз боши хоҳарҷон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. апаҷон шумо хубен? Ва алайкум ассалом Фотимаҷон. шукронаи Алло соз. худо чӣ хелӣ? раҳмат. ӯ аламоша ҳамин чиёшда ман тофтаистам акун. хай омадай камтар дилша холӣ куна бечорак. агар нашоти хона гап задаӣ, одамои калоншавандо ҳастанд ки солош кати бехонаву бедар гаштаистанд, зиндагишон ранги гул шоҳона гузаштаистай. ман бехонагимда ягон чӣ наменолам. асос тани саҳат боша, фарзандон боша, худора шукр шавҳар дорам. падарам дар пешам, очама дидам омадам, мада ҳами ҳамаш хонаву дарай. рӯзам гузаштаистай. ӯ дунё мерай, дар дуруни қабристон хонаву дар тана мебарӣ, фаҳмидӣ? 2 метр кафан мебарӣ. апаҷон зиқ нашаен, шумо беҳтаринен. рост. раҳмат. шумо худтон гуфтем ку нав 4 одам омад, 5 та одам. Не, реклама ман кардам. Дар каналам мегум Роза. рекламара ман кардам. блог ҳамин чира Фаберлика мегум. Фаберлики хидмани духтарора кардагиён. ҳавая гуфтум ман. аввал тарзи гап задан ёдгир ҳамон чизои тайёр мекардагитам ягонташ маъне надорад. гап дар хона не ҳаст. як хел блогеру ай блогер. руқия ёд гирен. охи бура ҳамон руқияро тамошо кун, пеши ман чӣ намеой? Понятно. хай туда маъқул нест. одамое ҳаст ки мара тамошо мекунанд, видеои мара ждад мекунанд. тоба яктаҳак хуш омадӣ. ҳамин тоҷики худша бояд пас занаку. барои мераванд ким кадом қирғизора поддержка мекунанд, чӣ мекунанд. мераванд гапҳои хуб менависанд. мур ба ин ҳол тавхӣ. на ҳама одам дар ғарибӣ хонаи шахсӣ надорад. охи яктаҳак дугӯ иҷа гумша нафурат давка бахилак. хай бура, агар канали мада ҳеҷ ёд нагирифтӣ, бура канали ҳавайда ёд бидиохӣ. канали мада чӣ мекувӣ? ҳамин канали ман маъқултай ки ё ба хелит омадай, намедонам омадай инҷа хелӣ кардаистӣ. якташ ман мемурам 18 така эфир мекунем. раҳмат. хай
меган ку семья без уродов не бывает. Инам хелио хай бояд биёян ку. Хай бой хели ку набиёян агар бузиқ мешем. Гоҳ-гоҳ омада бес яктаҳак. Чор нид намекунам. Ман 10 сол шид дар Россия зиндагӣ мекунам, хона надорам, ба чӣ кор кунам? Ҳамира бугӯ. Ҳамин вақти одам хуш боша, ҳамаш мешавам, хел не? луқмони ҳақима хонаш хору хасай меҳмони раворо ҳамин қулба басасҳо рост блоги руқияра қатқутша хона дарша хӯрок пӯшок парша бин чини яхел блогерои тоҷик катагӣ намекунад. Тоба апа мо дӯстатон медорем. Агар ай эфир монам зиқ мешавам. Раҳмати калом Фотимаҷон. Ина мара хона дари хидмаи ами Россияда ягон гап ҳаст, не фарқият нест. Главни хурсанд бошӣ, ҳама эҷота. Охи амира бугӯ. Хай мешава уста. Ҳама хаб шид ку? Ако чихелӣ катагӣ мекунам, ман надидаистам ку. Дар назари ҳавай тофтай. Хурди бачаҷон? Бихоз зубо мепазам. Барои завтрак кунам. Ина ман хохи. Ман бобо мепазам. Ҳаматон мепазам, бо мехӯрем. Садаи хуш омадӣ. Салом алейк ба ҳама. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Мебурам да як бачаи пашмак охи. И қоша биво охи, ира биво. Ҳамин духтар ма дӯстдорӣ накунам, бахилӣ мекунам. Мебурам да и духтари дурозуме. шумо калон шидин, дигар ганҷинаҷон дӯстдорӣ намекунам. Салом аз Қазоқистон, апаҷони меҳрубон. Ва алейкум ассалом, Фирӯзаҷон. Хуш омаден. Салом фақат ба пеш. Ва алейкум ассалом, оилавӣ. Хуш омаден. Алейкум салом. Дунё ба умед тахминабуну ҳамаш ҳоли дар пеш. Охи. Ма ҳамин дар вақташ шавҳарма мегуфтам ки ҳамин як хаскапа бошава, ҳамин дар ҳамон кӯҳистон бошава, мерам қатид меистамам, хеле гуфтагиём. Хайна худоро шукр зиндагим тинҷа гузашта истай. Нон дорем, чой дорем, авқот дорем, гушна нестем, ташна нестем, худоро шукр. Самира, апаҷонам бисёр зани хоксорай. Ҳеҷ качақаш нашавен. Раҳмат.
агар ҳозир ман мисол ина хай хонаву дари фасон дошта бошам, ҳамин як таҳак омада паддержка мекарда бошам, ман ҳамешда ҳайронам. Шуҳои беномус дорен. Да то бозидона дар видеотон мегӯянд, як хел блогер-занҳои тоҷик айб шарма бидонен. Ам қаш мондаe ки ҷугаи худтона нақл кунед. Вой бар ҳоли шуҳотон ба худо. Яктааки хела зиқи а? Хай бо дарди дил доштаи гап зан. Ина ман гӯш кадаистам гапота. Даже диди чорнед накадаистам. И қаби кафи мегум зиқиёт броя. Лео, ассалому алайкум апаҷон. Боз як бори дигар. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Як так асал ғам доштай. Ҳавая мегум. Апасози хуби саломатиёт сӯзай. Ва алайкум ассалом мусос раҳмат. Хуш омаден Али. Ай шумо пурсем. Ҳама каса хуш омаден. Як так там хуш омадӣ. Ай бари боло гузар худат. ҳоли якта игрушка дозад мехарем, аганчна ва игрушкотна ҳамаша медозем дар дубнаш. Оли вел бирсабину. Ва бозотна ҳамаша як корзинаи калон да медозем. ин як так ҳамаи видеои маро тамошо мекардай, диден? Раҳмат. Апа биё нони гарм ба тарвуз бихӯрем. Хеле нони гарм ман напухтам оли. Тарвуз овардем, нони гармакумон тамом шид микроволновка да гарм када хӯрда истабудем. Чанд рӯза гармай ба шума гуфтам ки чӣ биёр, хлеб биёр. Хлебам ёд кардем. Тарвуз дина оварда килош 18 рубли. Ошид шаваем. Не як так мехоҳад шумо да хона дар куна. Руқиярам гуфта буд бози шакура чӣ мегӣ? Хиу буромада ҳамин шу шикамоша қабида мез. Ай мукам хеле кардай тоба. Бура хай авай апата тамошо кун. Хиҷа чӣ мековӣ? Бо ҳамаи видеои маро тамошо мекардае? Хай раҳмат дастгирӣ мекардӣ, я просмотр зиёд мешидай. Апаҷон праздник омадем ва не нарафтам. Апа зангирум намедонам. Учам духтари пулдор ёфтиям. Ман камбағала дӯст медорам. Шумо чӣ мегӯед апаҷон? Камбағалам боям боша ки ҳамин худтаву падару модарта ҳурмат куна, ҳавай ба фикрам бойгарӣ мешавад. асос духтари хуб боша, бачаи хуксор. Ҳеҷ гап не, я просмотр зиёд мешава. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Дилаш соф боша.
дар Москва як намуд гапзанӣ дорен, як намуд каттагӣ дорен. Дар Тоҷикистон мебинандтон, мегӯянд 10 сими зиёдтӣ дошта бошум бутумтон. Уна якташ ситора, блогер. Каттагишуна Москва дабин, дар теҷике ба бастаночка носки сафед. хоҳар мешай, апа мешай. Ту хиттам ба фикрам тоҷикиян, тоҷикӣ нависонда истиву, яки тоҷикои хитта пас мезадаи. Ту одамгарӣ тамоман ниже плинтус будай. Ман Тоҷикистон рафтам омадам, баъд чӣ? Шумо назми бачаҳо дурустми? Наз раҳмат ай шумо пурсем. Худора шукр мо ҳамамон наз. Раҳмат апа шафтолуи пачақа мегирам. ай ту иққадатаво чӣ будаӣ? Пас будаӣ ки одамора то попушошна нигоҳ мекардаӣ. Баъд чӣ агар рози ҳамон ситора кунелич боша, мегӯӣ кунеличай. Ба саночки пӯшидай, носки пӯшидай, ягон кори ганда накардай. Ки бо авай омада хе гап зада истӣ. Анавай бечора бо хонаву дар дора. Ситорара рост гуфтӣ, каттагиш айрои миллионе, неки ин апам ба худо духтари зурай. Мегӯм ки равин ки то наскиҳои одам аҳамият медодаe тоба. Апаҷон як чӣ пурсам, падару модаратон бо ҳамроҳи шумо зиндагӣ мекунанд? Чанд видеотонро тамошо мекунам, дадам гуфта гап мезанем. Дадама овардем. Ҳамин асос шавҳари ман ҳамин чира бугум, ҳамин кира як даҳака бугум. На ҳар як домод хисруша меораву нигоҳбин мекуна, документ мекуна. Ана шавҳари ман ҳамин кора кардак. Бо шавҳари мара беномус мегӯӣ. Беномус и тӯи, фаҳмидӣ? Хисруша овард шавҳарам, билетш гирифт овард. Ина хай нигоҳбиниш карда истай, ҳурматш карда истай. Дадам қатимоай очам дар хонаи хоҳарам буд. Хоҳарам ана чӣ кардак? Роӣ кард очам рафта гӯст Тоҷикистон дай кор када истай очам. Охи ту чӣ кор дорӣ як даҳаки чӣ хел мепӯша? Демократия? Қандоша бизанам. Охи о мега шуотон беномус. Апа ман вай 7 сол меша нағз мебинам апаҷон. Иҷада чӣ гапай? Буватон вид карда? Не, соли дига насиб боша пеши ман мебиёя қати бачам. Худо хоҳад ана биёя, баъд очам да документ мекунем. Имсол дада макунам, пенсияша туғрӣ кунем, худо хоҳад, баъд модарам мекунем соли дига. Як так бохчони кадоми блогер боша? Ҳавая мегӯм ё ошиқи шавҳари ман шида боша. Як так хато карди адрес кати. Ман о занакое нестам ки шумаду тақсим кунам. Фирӯзаҷон якташ омадам, хе ҳар каса гап зада истай. Мора гап зада истай. Мега хона надорӣ, дар надорӣ, каттагарӣ мекунӣ, гуфта истай ҳавай кати гап зада шидем амиҷа. Раҳмат ба шавҳарат. Зиндагима 14 сол шид. Шавҳари ман хеле хонаводамон гап намезанам. Ина шавҳари хоҳарам амихелай. Ина туиша 10 сол шидай. Рӯзи туиш дадам дидагишай. Тамом омин облоа ки бар на гап мезана, на дигар. Ана айман оли очама мепурса, иҷада ҳар рӯз меоя дадама мепурса, ягон чӣ дар кортай, ана зиқ нашидӣ мепурса, фақат ами ай кор мебиёр, рост пеши дадам меравам. Ҳар каси кора намекунам, хел не.
آخه پدر و مادر غنیمت پجان شوی شوی نگاه کنید کنه خدا خواهد همه اگر به خدا کو خسرخشتا منم راه گشته میتونستن و یارم می آوردیم نکی خیلی و یا جوگگی انک خوب میکنم اگر نه خسرم داغی بیاید راه نمیگرده اما خسرم هم گرفته ما شوهرم کتی کنی بودم برده بودیم راهی دروز او وقتا خسرم راه میگشت تازه 3 سال هم خیلی جوگه در خواه و نمیخیزه راه گشته نمیتونه اپا زیق نشه ای رنگی من بوده خواهرتون اپا دلی اینم میافتین با گپای شیرین تو بیست یکم لایک سلام تخمینه جان سلامت می شما و علیکم السلام اپا جانی لالا شما چه خیلی سلامتیاتون خوبه خونگی و هم اساس شوینه جان خوش آمدین در گپی مردم زیق نشه اپا جان نه بچه خوکسار اهمیت نمیتیم دیگه سرما ویران نمیکنم سلام اپا جانی خوشروی من با پیش و علیکم السلام رحمت خوش آمدی رحمت خدا بشکر گنجینه چطور گنجینه همینجا شده است مولچیک تماشا کرده اینی نرمالی ушوی بیناموستون خطونه نصیب کنه من بلوگر نیستم اگر نه ویدیو کده بعد بین چطوری شوهر دارم چطوری خانه و در چه خیلی زندگی نگه بعد بفهمید چطوری بودمو میخندن تو یا خیلی بلوگر رو ده این اکن خودت چی بوده ایده چی بگم اکمت را خودت تعریفک بوده تعریفک تو بوده من نه تو اینا با اومدی تعریف کرده است که چه خیلی خونه دارم چه خیلی شوهر دارم ای خدا را شکر شوهر من هم دارم دو چشم بینا داره دستی رو داره پای همه چی داره خدا را شکر توبه کردم این تعریفک خودت بوده ای و یاسمین سلام و علیکم السلام یاسمین خوش اومدی چی گپ شد ای خیر دختره که دلش پر اومده زیق بوده اپای لالا جان همگه روزی دل کده استه هوای که چی گپ زده استه بوتون ده کنی بودم مگزین دارن نه مگزین ندارن و چند پردویت کار میکنن گل میفروشن اپا جان همی قیسین گلوم ده چیز ایرسی در کار میشه بعد ینگشون بایدشون میزنه به خدا میگم هر چرا همی چیزم هست ینگشون سراغ میکنه راست میگوی ای حیات همی خلای ایما هم خیلی رنگ خودت بوده جوشی بلوک کدم بلوک نکنه مونیم بیسته نه اپا جان یا گپ شوهرمون با تعریف نیستم نه با تعریف نیستم نه چی با انا او دختر اومده میگه شوتون بیناموسه نمیرم داری بوزیچه آخی نمیرم داری بوزیچه خدا ماینش یا با جان اهمیت شونتی اینو جان افتیستن که خودشون تعریف کنن یک تک زود برو از خنده مردم در گپوت اپا ده هم با توی کنم میگم اوچه میگه تو دختری یفته مرا نگیری من نمیمونم چی کنم اپا جان
намедонум. Хай я бор духтара бин. Маъқулат боша агар биги охӣ. И таъриф нест. Таърифа шумо видео карда мепартоен. Квартирои кӯҳнаи урзура бо люкс бошанд квартиротон ҳечӣ намекунад. Хандаоварӣ. Хай агане хонаи люкси хитта видео кун парто мо тамошо кунем агане. Ҳамин саҳар заказам кардам. Тахминаҷон номашро нахонда блок кардам ки буд доно. Шумо чорни карда ина омадаиста апаҷони лола? Тахминахон ба одамои беақл гӯш накунед ба пеш. Майлаш хай ҳамада. Майла хуш омаден Садбар. Бо биёен нағз монен. Як так Асалҷон бас кунаку. Асабуро вайрон нака ки Париж рӯӣ мекунем бепул. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ғарибак хуш омадӣ. 7 сол шуд мешиносам. Хай шиноси духтари хуб боша биги охӣ. Садбар кадом Садбарги? Ғарибак сози хубӣ. 29 нафар тамошобин. Ку гап занем. Тахминаҷон ключ сед яктаман ба. Не апаҷон чорни накунем онем беста. Дадаҷон зинда ҳай. Ай ки? Очам намемонам. Очат ёфтагӣ туда маъқул нестай ки? Апаҷон шавҳар меган таъриф менен ай ҳама шавҳар озира. То ба ин чӣ мегӯд блогерҳора? Апай лола ҳама омадай мега блогерҳо хона надорен, дар надорен. Таъриф мекунен гуфтаиста. Якта ҳаст ку ҳамин ютубда. Намедонам ӯ духтари бача гапои безеб мезана ку. Ҳамин боша мегӯй. Тоба. Хай Ясминаҷон, шавҳари ҳама ҳар хелай. Баъд таъриф накунем шумомона. Дамаша гирад. Ятука буди. Нева кун бечора рози дил кардани омада апаҷон. Ҳоле мебинем ки бо дугона шуда мерава ҳамин эфирода баъд дигар духтари хуб мешава. Ясмина худо сабрат бута. Апаҷон гапзаниш ранги ҳаваяй. Я эфирои ҳамада я биромада буд ҳам хеле одамо. Я старший, мне надо слушать. Худо апаҷон. Ясминаҷон мумкин шӯи ту ба таърифа нестай. Ай ман ба таърифа ҳастай ки таърифш мекунам. Шуморо фаҳмида намешавад. То одамо ҳастанд шавҳарошона ганда мекунанд меброранд. Якташ таъриф мекунад шумода маъқул нест. Ганда мекунад маъқул нест. Чандта аккаунт дора? Намедонам.
сабрим битта хидоҷон. Тахнаҷон ключ медодед, як бора ба Дубай рӯӣ мекардам. Не монем бестапа. Мардаки ман беҳтарине, худоҷон баракатш бита. Охи хай а Ясмина шуш ганда будай, ба таърифа набудай. Мехоҳад ки бо мо ҳам ганда кунем шуомона. Ман кори гандагиша надидам. Хай ӯ вақти ҷавонида хулиганӣ карда буд. Ҳози неку. Ман ҳавае дидам 3 рӯз хубам набуд. Маъқулат неста? Хай очата хушрӯ бифаҳмон очаҷон. Ози асри 21 ай бугу биё хай ман хушкардаи хидма бигирам. Ман хеле бифаҳмон. Ӯ модарай мефаҳма ба ҳар ҳол. Зиндагӣ бе ҷангу даво. Бе ҷангу даво намешавад, лекин бо беваю зиндагимон ширин ай. Охи апа ман ҳеҷ када кор надорам, лекин мардаки марам айни хулиганӣ ошай чӣ. Мумкин ҳозир вақти хулиганӣ шавҳартай барои ми дар назарат ба таърифа намеарза ӯзи. Хай оли камтар синни солаш устар барава, бо ҳам мардаки хубе мешава ки. Ассалом апашка, созин хубе, мо қатъи бачам эфиртон омадем. Ва алайкум ассалом Фотимаҷон, сози тинҷи саломатиёт хубай? Ҷиянчаи ман соз тинҷ? Хуш омаден ду каса. Моиндара чӣ меги охи апа? Фаҳмо. Ясмина таваллуди чандай шуд? Хай дили падара биёвохӣ. додари ман занша худаш хуш кард гирифт. Очам ава гуфт ки хай нагивая. Ана ба гуфт ки мада маъқулай. Хай очам дига ҳеҷ чиш нагуфт. Хай худат да маъқул боша бачам гуфт биги майли. Ясминаҷон ҳоли ҳамаш соз мешава. Сабр кун. Моям айсармон чӣ рӯзоя гузарондагием. Хай сабр кардем, худоро шукр ози созай. Раҳмат мешава соз тинҷ. 2 рӯз грипп будум, нав ба худ омадам. Бачаак да нагузашт охи? Охи апаҷон. Калонтарошон асан пад. Риш лезик мекуна да зиндагӣ. Хай хел бугу охи. Ту шавҳарта нагӯ ба таърифа неста гуфта. Хай хонагиҳошона бугу. Хай ӯ хонагиҳошон вечна нестан ку. Тоқат ка ҳами асос ҳами шавҳарат кати соз боши, дигари авлод павлодоша аҳамият нате. То ози дар куҷоӣ ки худат? Кошки апаҷон ҳам хел шава. Мешавад, чива намешава? Ба худо апа ҳами шӯи марам хулиганӣ бисёр кадаги ай дарҷа ба ҷудошидан расидем. Бо сабр кем калонтару насиҳат кан ҳози бриллиант шидай. Охи ман ҳами хешида будам. Видеом да гуфта гузаштам ку духтарчам да дастам буд 2 моҳа буд. Гуфтам тамом зиндагӣ намекунам. Ба худо шавҳарам кати сахт ҷанг хӯрда будем. Шавҳарам гуфт ки тамом дига тамом зиндагӣ намекунам. Хайр рости ман уже безор шидагӣ будам да ай бевабозиша. Бовар кунед ай ҳамон вақт кучупарма да мошино бор кардам. Ҳамаи мебелома овардам. Дар вақт шози ман сӯзан надорам. Ҳамаи чизма овардагиам хонаи падару модарам дай. Ҳамаро мебелора фурӯхтум. Лекин ҳоли бо то душанбе наврасида шавҳарам дига зангзадара сар кард. Қайсингулам занг зада ки ин шуд тамоман. Мега ай хона дига набуромада истай. Хонаҳо холӣ шид рафтӣ. Ҳоли то хонара нарасида уже безорам кардан.
рафтам кучу пара мондам, бо гаштам омадам ба худо. афсӯс ки надорам падар. афсӯс. Хаба моиндара чӣ ба гӯш мекунӣ? Худда маъқул ша биги охӣ. Ясминаҷон салом ки бошед. Сабр кунед, иншаллоҳ ҳамаш зуд мешавад. Не нагзашт, худо ба шукр созай. Даҳами Россия. Ранги худам. Мегӯм ки Ясмина Россияда қатъӣ шуд бошӣ, агар бо парвои воша накун. Асос ҳамин шуд падарша, модарша нигоҳ кунаву зиндагитон адел набоша агар чӣ ғам мехӯрӣ? Раҳмат апаи лоло. ҳамин зиндагӣ пастӣ дора, баландӣ дора. Дар вақташ моам хуштоманам лелнабодиаи гуфта зиндагӣ кунӣ намонда буд. Леки шавҳарам ки маро дӯст медошт, ина худоро шукр ҳамин қасол зиндагӣ кара омада истем. Қайсингулам намемонд зиндагӣ кардан. Ҷидоша мо зани ҳамин ай қишлоқи худмон мегирем. Шавҳарам гуфт ки зиндагӣ мада ягон кас кордор нашава. Ба худоам хе гуфтам зиндагимон худоро шукр созай. Майли шумо рафтем апаҷон хай. Майли Фотимаҷон хуш омадӣ. Қатишон хусирам зани қазоқ якҷои зиндагӣ дорем. Фаҳмо. Сахт напуш. Пахнаҷон дар вақташ аз сари ман чӣ қиссаҳо, чӣ гапҳо шуд, лекин шавҳарам беҳтарин инсон сабр карда мана худо ба шукр ҳамаш зур. Охи камтарак сабр кардан дар кор. Ясмина ҳамин худат қатъӣ шуд чанд солаен шумо? Шум 25, худам 22. Ҳоли ёш будаен Ясмина. Ҳоли зиндагӣ дар пеш аст. ҳоли шутам ёш будай, худам ёшӣ. Ҳамаша тоқат кун, худо хоҳад ҳамаш зур мешава, беҳтарин мешава. Кӯдар дорӣ Ясмина? Салом, ва алайкум ассалом. Апа Москва гирам барам дузида оқибат чӣ меша? Мумкин соз шава. Ин фикри заншаванда май. Хай дуои калонора гирифтан дар корай, бачаи хоксор. Ақаллан падару модари арӯс розӣ боша, агар дуошона бигирен. Биен охӣ. Ба худо апа худам ба чашмом дидум чанд бор бо хиёнат куниша, лекин падар модарам насиҳат мекард. Фақат тоқат кун шуд ёшай. Охӣ. Аи Ясминаам ёши бад будай. Духтарча дорам. оли ҳамаш ай пеш ай оли худо хоҳад ҳамаш соз мешава. Ясмина мо 36 солаем, шавҳари ман 46 сола, 10 сол калонаем.
پایان شب سیاه سفید اپای یاسمین بانو. تخنه جان صحبت‌های خوش من رفتم. ای لپا جان لاله خوش اومدین. شاینه جان سلام. اینش فکری خدا جان دو بچه جان دارم داداش براشون میبره بهترین زندگی خدا جان نصیبم کرد توقعت کردم. ولی همش ای پیش ای خدا خواهد زندگیت ساز میشوه و پیرو چیا ویچنه نیستن کو. ساعت چند شده؟ 5:30 شده. من نیام بیا میمونم ده شیر بچه و خی یا شیر بچه بکن بتش بیمان بته خیلی گنچه ای. سلام چه خیلی انسازین. ساز انیسا جان سازی تینجی سلامتیات خوبه خوش آمدی. ما ساز خدا را شکر. توبه ای چی میگه از حد گذراند کو. کیره میگه فاطمه جان همین گپورا اوچه زن شوندم سوید داد. خیلی سوید داده باشه اگر دستی به دست میریم گفته سواریم بیناخی. خیلی دعای پدر و مادر عروس تا بگی و بیا آخی ایدون زندگی شوین. و من 96 شم 85 نه سال کلان ایتا چه افیر نمیکدین چند روز نمیدونم. انیسا جان دی نکردم بگه گفتم میخواه افیر کنم افیرم چسبید دیگه نشید چی کرده افیر. الحمدلله ناز رحمت خدا همه وقت ناز باشین. فاطمه بانو کی گذرونده یک تحک. تو اسمس های بالا را خونده اومده استی فاطمه. خیلی اپا جان برای هوا میگم که کلان شوهر مادر ندارش مو زندگی دیده مرفا. همش توقعت کن کی یاسمینه خدا خواهد همش ساز میشوه. ولی یاش بوده این 11 چیه این 11 سال. خیلی خوزی با میوم اپا مایلی بالا را خونید یک تک چی گفته ایستن. او بالا بدگیش خوندم. صغیره نمیگی 85 میگی 90 یا 92. او یک تا کی بوده یا دختری دلشکسته شوهری بناموس گپ میزنه. شوهری که کمتر بناموس شید زنه کین چی کارو میکنه. این همی بلاگرها باری دقیق کنه زنک نشیده. من گفتم رفتی یک تک همجا دی خوش آمدی ای بری بالا گذاشتم بگی آزی چای اوقات پوقات میاریم. حیاتم به نرفتم. کی جو نرفتی؟ بچه خوکسور روسیه نیومده ای؟ یاسمینه اصل توقعت کن انشالله همش ساز میشه. مورم عذاب کشیدیم این صاحب خونه و در ماشین همه چی شدیم توقعت کن اصل. وزی او برامت وزی میام گفتک او یاش بودای ده میگه شورا تعریف نکنه. او
ами кадом видеом дан шумо таъриф карда будам. Ана гуфта буд ки мардако ба таърифа нестам. Ҳам хе нависондагӣ буд. фотимаҷон як чойи кабуд биёр, ами яктагда бефараши дай навистара. Яктаг чойи сиёҳ мехӯрӣ, кабуд мехӯрӣ ё сок мехӯрӣ, чӣ мехӯрӣ? Ту Россия наёмадаӣ? То агар ами шинос то ҷо надошта бошӣ ку бачаи хоксор, наё ки азоб мекашӣ. Ин совети айсари ма гузаштагира тира мегум. Заҳрш битен. Не гуфтагиям ки душмана ба шакар куш гуфтагиям ку. Ма 96. Бачам чой ма бите. Чой ма бите асала. Оф танкула бахла мохи. Чой талх аса бор оромеш. Эх, дуҷуне, ҳамсоли ма будай. Мием плумта инохи. Буканам амила. Бухлуми бачаи шиннека. Ай, чӣ ба бачаи мара мезанӣ? Тия дӯстдорӣ накардам, а? Охи ту пир шидаӣ. Инаҷан. Торти медавик дорум мемонумш мехӯра ором меша. Ҳо. Муҷигу. Ассалому алайкум. Бале, ҳамин мардако ба таърифа нестанд. Бо иминои ҳамин зандорош. Ва алайкум ассалом. ҳаёт, хуш омадӣ. Зан мешай, бача мешай. Бо чӣ ба? Ай, пага салавҳаи эфира дига хел менависем. Эфири рози дил менависем. Набошад қамчои читон. Даҳанаш ба мазза шава, ҳа? Беақлак, шарманда. Баақлак, хуш омадӣ. хуш бошед, ман зан ҳастам. ин яктаҳакда эфири ман интерес набудай, дидена айсари эфир омадай, то ҳозира ҳастай. хуш ба ҳолат яктаҳак. худованд нигаҳбон. намоз хунам бо миём. майли хай, бачаи хоксор, хуш омадӣ, бо биё. муҳаммадҷон баланд наку бачам. Эфирм дежалоб меоям бачаҷон. Як курпачаи чор кавата партвенша гапои хушрӯ мезадагис. Ҳавая бугӯ. Вай телефона зарядникора гирен азими бачам. муҳаммадҷон хе? Ози атҳад мебиёя бачам.
То кайф фирдае. Ма ҳоли намедонам иқа баъд аз ин раис мебиёям. Ҳоли ҳастм як ним соатай. Ҳамин як та кай бикиш бига ҳамон вақт мекишем. барои ки марду хиёнат мекунанд ба заношо барои ҳамон мегумака. Ҳа. Хай фаҳмидумо. Охи иҷеда тоқа айби мардак нестай ку ҳаёт. Барое ки ҳастанд занакое ки ана худшуна раҳ намегиранд. Намегӯянд ки ҳамин мардак зан дорад, гудак дорад, биё қатъи ҳамин соз нагирам. Иҷеда тоқа айби мардак нест, айби ҳамун занакай. Майли хай панотон ба худо, ман кӯдакоя берун бирорам. Майли эм хуш омадӣ. Давайте пойдем в лабиринт. А если мы потеряемся и не найдем выход? Найдем! Смотрите, план. Я его сейчас перерисую, и мы не потеряемся. Папа перерисовал план на лист бумаги, и все отправились в лабиринт. Сколько здесь проходов? Тут, наверное, здорово играть в прятки. иҷеда мардако наген охи, баъзе мардако биген. алло хору залилшон кунад ҳамон хел занҳои хонасӯза илоҳим омин. Омин. Инай хеле бугӯ. Агар ҳамон занак нахоҳад ку мардак ягон кор карда наметонад. Рост дида дониста падарланато мардакои зандора мечаспанд. Охи кози модда шидаги ай занако ҳамин мардакои зандор да чаққан. Папа. қай мардаки ту дайду бошу айби мучи. Амин. Ин ҳолиам нарафтаида ё дилит нашидаистай рафтанда. Котята взялись за руки, чтобы не потеряться, и отправились искать выход из лабиринта. Амин барам дай духтари қадрост. Я старший. Мне надо слушаться. Рост гаптонай худо наметарсидагиш бисёрай. Охи чукшуна бабо бихран ки нарасан. ҳаёт гудак дорӣ? асос ҳамин гудак дошта бошӣ. ана парво накун, мегарда бо ҳамин пеши шумо меояд ки ҷо мерава кида дар корай. рост гапатона пойтахт набоно. Не охи мегум буро майхона вайфай мемра даҳани дарда чехт. Хай буро охи. Бай ҳамин ҷое ки буромаде ай ҳамҷо ба гӯш када мешинӣ. Вставай, вставай, деточка. Не. Лабиринт. Ман 13 соли зиндагим нав дидум талха кафшида мехиёнат беҳад сахт будае. Не ман аввалш да дида будам ҳози нех дора шигар. То ҳатто телефонои шавҳарама гӯш када мегаштам. Ҳамаша тамошо мекардам. Кира навистасай? Қатӣ ки гап задаистай? бовар мекунед 2 моҳ телефонша гӯш карда гаштам. ватсап боша скачать карда будам. ягон занак да нанавист. баъд дига худам қоил шудам. гуфтам ки мардакам хеле ватсапта гӯш мекардам. ҳамаи смсоша касе кати менавист скриншот мекардам, равонаш мекардам. мега ту чӣ хел гӯш дорӣ? У Тоҷикистон да буд. гуфтам хама хел. мега ай дасти тира мега дига метарсам мега телефон бигардонам. ҳамаи чишу далит кард. баъд
хай айтани ту рафтам даромони аллоҳ боша. майли меҳроб, хуш омадӣ. Убери воду. Убери. иҷа чикли зер кун бачам. Нах кун шонака чи сах баҷиқтам. чӣ хел гӯш мекардӣ? Оҳ дадаҷонаш агиҷо пайдо шидӣ. И коро интереснят шид биромадӣ боло. музикара куш эфири мада жалоб мея. Мара иҷа эфирма удалид намекунам. Яктак зиқмона тамошо кунам. Мультика. ватсап веб скачат кардам. ҳавай ватсап веб кати ана ҷое ки штрих-кодш ҳастку ҳамунҷара гирён кардам. баъд айшум кати ҳамун настройкаш даромадам. ҳамунҷа да чӣ буд штрих-код буд. ҳавая да болои телефони худам мондам, сурат гирифтам, ватсапша скачат кардам. гӯш када мегаштам. ассалому алайкум, рӯзатон ба хайр бошад. ва алайкум ассалом апаҷон. созен тинҷан саломатиётон хубай? хуш омаден. ман итари боварӣ надоштум. айшум нав дидум фаҳмидум. ҳамаш соз мешава ҳаёт аҳамият натеҳ. 26 лайк. раҳмат тутача. чида ключ нест? Ключа бабао хурдай. мардои аз намозу аз амри маъруф дур бошанд ҳамин кора мекунанд. намоз аз ҳамаи корҳои бад медорад. Рост мегӯй. муҳаммадҷон, шонама устидамо, ҳамин шонамам нашканем илтимос. бар ҷоштамо бачам. ҷоштамо. бар ҷоштамо. муҳаммад мара пулта. не. бачам бала наку дига эфирма ман удалит намекунам. сахранд места. ба жалоб мезанадам. овози мультфилмодам. музикадам. чиба ҳаматон рӯпарӯ удалит карда истаен. эфири зур некимуда намози аср шуд. хайр паҷон. майлаш. Ничего не поделаешь. У нас только одна беговая дорожка. Будем бегать по очереди. Почему ты так рано? Еще 20 минут бега. Я не привык бегать в одиночку. Я привык как-то все рядом. Да, заниматься спортом вместе, конечно, веселее. Давайте тогда все-таки выйдем на улицу и попробуем бегать по снегу. Я не знаю. Снега так много. Вдруг возьмем провалимся. Я читала книжку, что в северных странах коты надевают специальные снегоступы, чтобы не проваливаться. Давайте бегать вниз. телефони манам ҷӯш шидае. 2 соат шидае фирма. апаҷон рафтам. майли ман мебурам. 2 соат шидае. телефонам сӯхта истае. назмонен ҳама каса. раҳмат ки омадин дастгирӣ карден. Яктаҳак хуш омадӣ. бо биё эфири дигарида майли.